ассалому алайкум дӯстони азиз, нафароне ки бо канали мо пайваст ҳастед ва нав пайваст шудаед, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. Инак бо хоҳиши мухлисони азиз мо барои шумо боғи ҳайвонот яъне зоопарки шаҳри Швирин, кишвари Германияро нишон медиҳем. ин боғи ҳайвонот мебошад, ин саршавии он мебошад. Дар ин ҷо билет мехарем. тавре дида истодаед, билетҳо 10 евро сар мешавад. ин карта аст. баъд аз он ки билетро харидорӣ кардед, инҷо карта дода мешавад. дар ин карта қариб 20 намуд, яъне 20 ҷой аст. масалан хазанда, парранда, замбурӯҳо алоҳида, моҳиҳо алоҳида, яъне гургҳо, рӯбоҳо, умуман тамоми ҳайвонотро ба чанд намуд тақсим карда онҳо карта карданд ва нишон доданд. яъне дар картаи боғи ҳайвонот ки солҳои пеш низ дар тоҷикистон ҷорӣ буд ва ҳоло ҳам ҳаст, инҷо ҳам ҳамин хел аст. картаро шумо мегиред, аз рӯи картае ки роҳпаймое ки ҳасташ, шумо аз рӯи ҳамон интихоб карда ба ҳамон ҷои мехостагиатон аввал меравед. агар ки шумо мехоҳед аз аввали боғи ҳайвонот дидан кунед, фарқ надорад. ин хоҳиши шумо аст. баъд аз он ки билетро харидорӣ кардед, бемалол метавонед тамошо кунед. мо инак ба роҳ баромадем. аввалин чизе ки дидем, ин дар боғи кушоди зебои сарсабз мурғобиҳо бемалол шино мекарданд ва аспчаи пониро дидем. аз ҳама аҷоибаш ин аст ки аспчаи пони бо кенгуруҳои майдаҳак дар як ҷо нигоҳ дошта мешаванд ва онҳо бо ҳамдигар на ҷанг мекунанд, на масалан агар ду ҳайвон як ҷо монанд, бо якдигар ҷанг мекунанд. вале мо ин чизро надидем. инҷо кенгуруҳо бо пони ҳастанд. поние ки аспчае ки кӯдакон аслан дӯст медоранд. дӯстони азизи мо, тавре дида истодаед. акнун тамошои мо идома дорад. бо мо бошед. инҷа карта ҳама чиза нишон додагиянд ки чӣ дар куҷо аст. яъне бо забони олмонӣ навишта шудааст аслан ва бо забони инглисӣ. акнун мо ба боғи сарсабз даромадем ва алоҳида тамошо карда истодаем. ин ҷое ки мебинед, инҷо ҷои шиштан аст ва шумо метавонед инҷо масалан вақте оилавӣ омаде шишта истироҳат куне. тавре дида истодаед, дар инҷо кӯл аст. кӯл бисёр ҳам як ҳолати хуб дорад. ягон бӯй мӯй нест дар ин кӯл ва мурғобиҳо шино доранд дар кӯл. як табиати хеле зебо, яъне бӯи нохуш умуман ба димоғи шумо намерасад ва эҳсос намекунед ки дар боғи ҳайвонот ҳастед. дӯстони азиз, анакнун ба мурғобиҳои зебо назар кунед. чӣ қадар зебо рафта истодаанд. мисле ки ягон картинкое ки мо мебинем ба картинка шабоҳат дорад ва як ҳаловати тоза мебахшад. акнун нигоҳ кунед, дар ҳама ҷо карта мондагӣ ки шумо хато накунед ва чизи мехостагитона тамошо кунед. дар ин ҷо тавре мебинед 3-4 хугҳои обӣ ҳастанд, хугҳои пардорам ҳастанд. тавре дида истодаед, ду намуд хуга иҷа гирд овардагиянд. онҳо чизе хурдестиянд ва мепаранд. барои ҳамин мо айдур сабт кардем то ба тарафи мо напаранд. аслан онҳо намепаранд, яъне ино озод мондагиянд, одамота чақа намешаванд, вале ҳайвон аст. ба ҳамин хотир аз дур мо барои шумо сабт кардем. тавре дида истодаед, помидор хурдестиянд. дӯстони азиз, ва декоратсияшон аҳамият тиҳен. ҷойҳое ки ҳайвонот нигоҳ дошта мешавад бисёртар ҳамхе кундаҳои хушк мондагӣ ва ҷое ки онҳо зиндагӣ мекунанд. ана ин ҷо хазандаҳо ҳастанд, яъне мавзеи хазандаҳо гузошта шудааст дар ин ҷо. онҳо озодона дар ин ҷо рафтор мекунанд ва ба мардум коре
надоранд. Шумо метавонед онҳоро аксбардорӣ кунед, тамошо кунед, иҷозат дода шудааст ва ба камера гиред. ана ин ҷо тавре дар болои дарахт дида истодаед, яъне курмуш аст ба фикрам, болои дарахта гаштест, тавре дида истодаед, болои кундаи дарахт дар поён дар болои кундаи дарахт якташа дигаш дар боло аст. Ва писарчаи хурдии ман ростӣ тарсид аз ин. Онам хел даромада шумо тамошо мекунед, анамо болора нигоҳ кунед хушрӯ, вай боло биромада тамошо дора шумора. Инҷа кормандони боғ ҳар замон яъне назорат мекунанд. Ана ин чизай дар боло ҳайранги маймунаи афтакаш. Ана инҷа обай бо ҳар ҷо ҳам хел кӯлҳо ҳастад, дар кӯлҳо мурғобиҳо гашту гузор доранд, яъне сайр карда истодаанд. Акнун ин тарафаша тамошо мекунем. Дар ин ҷо қурбаққаҳо гирдоварда шудаанд. Қурбаққаҳо чанд намуд мешаванд. Ҳатто қурбаққаи хурдтарин ки мисли нохуни даст мебошад, ин ҷо дидан мумкин аст. ана ин ҷо ранги мисли ҷойи нигаҳдошти морҳо, хазандаҳо, морҳо, яъне мисли шаҳри Душанбе мебошад. Инҷо шумо дар ин хона даромада бояд тамошо кунед. Вале писарчаи хурдии ман нагузошт ки ман инҷа морҳоро барои шумо сабт кунам, яъне тарсид. Ба ҳамин хотир ҷои морҳо даромада натавонистам, дӯстони азизи ман. Вале навбати дигар ба шумо ваъда хоҳам дод, ки ин барои шумо шахсан ҷои морҳоро нишон медиҳам. Дар ин ҷо бисёр намуди морҳо нигоҳ дошта мешуд. Инак мо боз роҳро идома медиҳем. Ин боғи ҳайвонот масоҳаташ хеле калон мебошад ва барои он ки шумо инро тамошо кунед, ман савол додам. Аз дӯстони олмонӣ гуфтанд аз субҳ то шом ҳатто 2-3 рӯз лозим аст, ки ин боғи ҳайвонотро тамошо кунед. Ва аслан ин боғи ҳайвонот ҳоло хурд аст. Дар шаҳрҳои олмон аз ин калонтар аст, дар Берлин, дар шаҳри Ҳамбург. тавре дида истодаед инҷо гӯсфанд аст ва дӯсти олмонӣ мо шӯхӣ кард, ки аз ин гӯсфанд шумо плов, яъне ош мепазед. Гуфтам бале, гуфтам гӯшти гӯсфанд барои мо ҳалол аст. тавре дида истодаед инҷо гӯсфанд нигоҳ дошта мешавад, азизони ман. Ва онҳоам озодона дар он ҷо сайру гашт доранд, яъне ҷойҳошон бисёр ҳам мувофиқат мекунад. ана инҷо оҳу. Акнун дидед, ки гӯсфанду оҳу дар як ҷо ҳастанд. Барои ман ҳамин аҷоибот буд, ки ду намуд ҳайвоне, ки ба якдигар мутақобил ҳастанд, онҳо дар як ҷо нигоҳ медоранд. Инҷо шутур аст, яъне шутур, гӯсфанд, оҳу дар як ҷоянд. Мисле ки дар ҷангал якҷоя мегарданд, яъне ин бисёр ба ман писанд омад, дӯстони азиз, ки дар 2-3 намуд ҳайвони ваҳшӣ дар як ҷо, ки масалан аз рӯи мушоҳидаҳо ва мисол филмҳои ҳуҷҷатие ки мо дидаем, онҳо ба якдигар ҷанг мекунанд. Агар ки дар ҳамон филмҳо нишон дода шудааст, ки яъне агар якдигарро ёбанд мехӯранд. Вале дар ин ҷо онҳо дар як ҷо нигоҳ дошта мешаванд ва ба якдигар хеле меҳрубон ҳастанд, маълум аст. Ва ин бисёр хуб аст, ки чунин масалан нигоҳдорӣ мешавад. Барои мо ҳам хеле аҷоиб буд. Инҷо бозам мебинем мурғобиро бо мурғбачаҳояш, яъне дар гирди модарашон тавре дида истодаед дар оби мусаффо. Об бисёр тоза ва тамоман бӯе надорад. ҳама ҷо сабз. Пас аз карантин, яъне пас аз он ки инқадар муддати 7 моҳ 8 моҳ дар олмон карантин буд ва мардум наметавонистанд ба боғҳои ҳайвонот рафта тамошо кунанд бо сабаби корона зиёд шудан, бемории вирус. Ва имрӯз ки корона кам шудааст ва маҳдудиятҳо бардошта шудааст, ҳатто бемаскам дар ин ҷо раҳсипор шудан мумкин аст. ин карта аст, сари ҳар қадам картаи боғ аст ва аз ин дида мо бозам нигоҳ дорем, ки ба куҷо равем, то масалан ба писарчаи хурдии ман маъқул шавад ва мо ба ҳамон ҷо тамошо равем. Дӯстони азиз, инак сафари мо идома дорад дар боғи ҳайвоноти олмон. тавре дида истодаед. Ман гуфтам, ки хеле васеъ аст ва 2-3 рӯз камӣ мекунад, ки мо ин ҷоро тамошо кунем. акнун ин дар шаҳри хурд аст ва агар шумо ба шаҳрҳои олмон, яъне калонтаринаш Мюнхен, Берлин, Ҳамбург равед, аз ин калонтар аст ва муддати 5-6 рӯз камӣ мекунад, ки шумо боғи ҳайвонотро надида монед.
инак мо рафтан мегирем дӯстони азиз. Дар ин ҷо дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бисёр кафеҳо, ошхонаҳо мавҷуданд барои тамошобинӣ. ана ин ростӣ ҳамин намуди ин ба фикрам ғоз не дигар чиз аст, тавре дида истодаед ва касе агар шиносад ҳамин паррандаро нависад. Ман ростӣ нахондам вескаша ки фаҳмам ин чи аст. ана инаш шабоҳат ба филбача дорад, вале фил нест. тавре дида истодаед ин ҳайвон экзотикӣ мебошад ва дар китоби сурхи олмон дохил шудааст. Хеле камёб мебошад, яъне онро парондан дар ҷангалҳо аллакай ҷарима мегардад. ин ҷо яъне клуби дӯстдорони табиат амал мекунад. Мардум омада опекунства, яъне ягон намуд ҳайвони дӯстдоштаашонро ба шефӣ мегиранд, барои ӯ хӯрок меоранд ва бо ин ҳайвонҳо бозӣ мекунанд, селфи яъне сурат мегиранд ва онҳо метавонанд ки ҳар моҳ 2 бор биёянд. Бо сабаби маҳдудияти вирус ин кор номумкин буд, вале аллакай бо сар шудааст ва табиатдӯстони ҷавон омада дар ин ҷо бо ҳайвонҳои дӯстдоштаашон яъне метавонанд бозӣ кунанд, шинанд, нигоҳбин намоянд. ҳамчунин дар дарсҳои табиатшиносӣ бисёр вақт хонандаҳоро барои шинохти ҳайвонҳо меоранд, мисли ки дар Тоҷикистон низ чунин буд. ва кӯдакро бояд аз хурдӣ барои ҳайвонро дӯст доштан, яъне тарбия кард, то нисбати ҳайвон раҳму шафқат, меҳрубонӣ пайдо кунад. ин ҷо кафе аст, мо каме нишастем, яъне мо мороженое, айскрим мешавад, фармоиш додем ва яхмоз хӯрдем. Вале гуфтамонам ки ин яхмоз мисле ки дар Душанбе аст, нисбати масалан дар берун, яъне дар даруни боғи ҳайвонот хеле қиматтар мебошад. дӯстони азиз, инак мо меравем. тавре дида истодаед ин боғи ҳайвонот шабоҳат ба боғи ботаникӣ дорад. аҳамият дода бошед. ҳама ҷо дарахтзор, ҳама ҷо гулҳои тропикӣ, экзотикӣ гузошта шудааст ва вақте ки шумо ин боғ медароед, тамоман як эҳсоси гуворо шуморо фаро мегирад. ана ин ҷо дар замино мисли муш аст, яъне мушҳо мегарданд, хонача доранд. акнун мо меравем. Боз ин ҷо маймунҳо ҳастанд. маймунҳо низ бо дигар ҳайвонҳо нигаҳ дошта мешаванд ва хоначаҳои худро доранд. тамоми декоратсияи хонаҳо хеле аҷоиб буд, мисле ки дар ҷангал онҳо хона месозанд барои худашон, масалан хазандаҳо, хоначаҳо. ана ҳамахе сохтагӣ аст. тавре дида истодаед, ана ин хурдакак аст ва шабоҳат ба рӯбоҳ дорад, тавре дида истодаед, вале хеле хеле хурд аст ва инам ҳайвони экзотикӣ гӯем мешавад. инам дар китоби сурх дохил шудааст ва парондану яъне онро дастгир кардан дар ҷангалҳо аз тарафи шикорчиён ҷарима аст. дӯстони азиз, мо роҳро идома медиҳем. инак дӯстони азиз, мо боз рафта истодаем ва тавре мебинед дар ана ҳамин дидед замина аҳамияти хоначаҳоя. даруни инда мушҳои калонай, ман нафаҳмидам ин муш буд, каламуш буд. ростӣ тавре дида истодаед, шумо дар комментария нависе ки ин чӣ боша. касе ки дар олмонай медонам, ман нафаҳмидам. касе ки шинохта боша ҳамин ҳайвоное ки даруни ҳамин чиқирӣ медроянд ва мебароянд, нигоҳ кунед, яъне хонаҳошон ҳамуҷа ин муш буд ё ки дигар чиз, ростӣ ман нашинохтам. ва хоҳишмандам ки дар комментария нависе шумо ира ба чӣ шабоҳат додед. барои шумо мисли чистон савол. дӯстони азизи ман, ана диден даруни амуш кофӣ меброя одамам мебинаву бо гашта, яъне ҳечаш медарояд. ман нашинохтам ин шабоҳат ба муш дорад ё ки ба курмуш дорад.
шумо агар дар олмон зиндагӣ кунед, шояд ки донед, барои мо нависед ва шояд ки дар боғҳои ҳайвоноти масалан шаҳрҳои Россия шумо агар рафтагӣ бошед, тамошо чунин ҳайвончаҳоро дида бошед, барои мо нависед. Ҳамчунин дар комментария дар бораи боғҳои ҳайвоное ки шумо дидан кардед, ҳамаи шумо қариб 90% шумо берун аз ватан ҳастед, мусофир ҳастед, барои мо нависед. Инҷо заргӯш яъне кроликҳо мебошанд. дӯстони азиз, декоратсияи ҷойи зиндагишон аҳамияте инаин яъне бедҳоро дидед, кундаҳои беда сохтагиянд, мондагиянд тагишта хонача барои заргӯшҳо. И заргӯшҳо бай унош сабзи хурдестиянд. тавре дида истодаед, иҷа ҷойи нигаҳдошти заргӯшҳо мебошад азизон. яъне ки заргӯшҳо асосан дар хона парвариш меёбанд. Дар олмон низ заргӯш яъне гурба, пишак, саг дар хона нигоҳ дошта бисёр мешавад. қариб 85% мардуми олмон низ дар хона саг, пишак нигоҳ медоранд, яъне гурба. дӯстони азиз, акнун идома медиҳем. Дар ин ҷое ки шумо мебинед, ин хонаҳои занбур мебошад, яъне ин ҷо ҳаст махсус нигаҳдошти занбур. Зиёда аз 10,000 намуд занбур инҷо нигоҳ дошта мешавад, барои он ки шумо занбурҳоро дидан карда тамошо кунед. Ва дар бораи занбурҳо низ дар инҷо кормандони яъне боғи ҳайвонотро агар хоҳиш кунед, ҳамчун роҳпаймо ба шумо ҳамаша гап мезананд куҷода чӣ ҳастай ва кадом намуди ҳайвон ё хазандаву дарранда дар ин ҷо ҳаст. Дар бораи ҳар якташ кормандони боғи ҳайвонот маълумот медиҳанд, вале аслан бо забонҳои олмонӣ ва инглисӣ. дӯстони азиз, инак мо роҳро идома медиҳем дар ин боғи кушод сарсабз ва боз ба назди барои пингвинҳо омадем. Ман инро аз дур дидам, акнун аз наздик омадам то бубинам. аслан ман пингвинҳоро дар киноҳо дидам, дар масалан аз китобҳо хондам ва бори аввал онҳоро мебинам. шумо чӣ? Дар ин бора ба мо нависед. дӯстони азиз, ин пингвинҳо дар он тарафаш кулча кардаанд, яъне оби хунук аст. онҳо бе оби хунук наметавонанд. якеаш ғалти тавре дида истодаед. ино ҳамашон як ҷо меистанд. ин тараф мераванд, калашона боло мебардоранд, он тараф мераванд. чӣ хеле ки дар кино нишон метавад, самолёт меояд, ино калашона боло бардошта наметавонанд ин тараф кати нигоҳ мекунанд. яъне хеле аҷоибанд. тавре мебинед, инҳо пингвинҳои хурдакак мебошанд. ва ман ки аввалин бор пингвинро медидам, дӯстони азизи ман, пеш аз ин мо боғи ҳайвонот рафта будем, вале чун бо сабаби коронавирус ҳама ҷо маҳдуд буд, фақат боғи ҳайвоноти боғи паррандаҳоро дида будем, на боғи ҳайвонотро. инак дар ин боғи ҳайвонот мо аввалин бор пингвинҳоро дидем, чун дар душанбе ман надида будам ростӣ. тавре мебинед пингвинҳо яъне одамонро ки бинанд, ҳамашон якҷо нигоҳ мекунанд, мисли хеле нигоҳ мекунӣ рафторашон мисли инсон аст. ҳама ҷо як қатор месанд. нигоҳ кунед чӣ хеле аҳл, тифоқ. хӯроки аслии инҳо моҳиҳо мебошанд. дӯстони азиз, моҳиҳои зинда. ана инҷа одамо нишаста ба бемалол метавонед ки пингвинҳо ва дигар хазандаву паррандаву даррандаи дӯстдоштаатонро яъне нигоҳ кунед, тамошо кунед оилавӣ. ман ки ростӣ нав ба шумо гуфтам, пингвинро яку бор мебинам, барои ҳамин назди пингвинҳо хеле зиёд истодам ва хостам шумо низ бо ман инҳоро тамошо кунед. ин тарафтар яъне фламинго як намуди мурғобиҳо ҳастанд ки хеле зебо тасвир шудаанд. ҳатто дар киноҳо мебинем, дар картинкаҳо мебинем, дар интернет. ана инҷо яъне ҳаст сурх ва сафед. ҳоло мо сафедашро тамошо дорем. дӯстони азиз, дар оби мусаффо. ино назди он ҷое ки пингвинҳо нигоҳ дошта мешавад, ино турнаҳо, мурғобиҳо нигоҳ дошта мешаванд ва хеле зебо ҳастанд. оборам тавре бибинед, обҳошон тоза. яъне боғ хеле
тоза мебошад. Мо дар ягон ҷо ягон партов рости гап надидем. Тамошобинон масалан медуранд ягон чӣ намепартоянд. Вобаста ба коронавирус ягон чӣ харида хӯрдан мумкин нест. дӯстони азиз, ин сурати пингвингай ана ин ҷо бошад як намуд паррандаи ваҳшӣ нигаҳ дошта мешавад, каргас. боз меоям ба назди пингвингҳо. Ман имрӯз барои шумо бештар инҳоро нишон медиҳам, барое ки медонам ки чунин пингвингҳоро шумоам ба фикрам ниматон дидагӣ нестед. Ин папугай аст. Папугай ин тутӣ мебошад ва бо забони олмонӣ папагай мегӯянд. Яъне шабоҳат дорад ба забони русӣ. Бананам банана мегӯянд. Бисёр калимаҳое ҳастанд ки калимаҳои байналхалқӣ маҳсуб меёбанд. тавре мебинед ин папагай аст ва дар дучархаи кормандӣ боғи ҳайвонот аст. Ин мард корманди боғи ҳайвонот мебошад ва моҳӣ овардааст, моҳиҳои зинда тавре мебинед. Барои пингвингҳо моҳиҳоро медиҳад ё ки дар оби хунук, дар кӯли хунук мепартояд. Обаш хеле сард аст. Агар сард набошад, инҳо мемуранд. Пингвингҳода бояд оби хеле сард бошад. тавре мебинед онҳо барои моҳӣ даруни об медароянд ва боз мебароянд. кормандони боғи ҳайвонот ҳар лаҳза назора мекунанд ки дар боғ масалан ягон кас ягон чиро нафаҳмад, роҳро гум кунад ё мехоҳад ки дар бораи ягон ҳайвон маълумот пайдо кунад ё мепурсад. корманди боғи ҳайвонот назди ӯ омада дар бораи он нақл мекунад ҳамчун роҳпаймо ва мефаҳмонад. нигоҳ кунед. пингвингҳо яъне ҳозир моҳӣ хӯрда истодаанд, дӯстони азиз, ва тамошобинам асосан барои пингвингҳо меоянд. ин папагай яъне тутии сухангӯ, агар шумо ягон сухан гӯед, такрор мекунад ва дар ҳақиқат чунин буд. Вале мутаассифона мо чанд сухан кардем, шояд тоҷикӣ буда, тоҷик будани моро фаҳмид, тоҷикӣ гап назад. ин барои шӯхӣ барои шумо дӯстони азиз. Боз меоям ба назди пингвингҳо. подписчикои азиз, имрӯз ман барои шумо зиёд пингвингҳоро аз боғи ҳайвонот нишон додам, чунки медонам ки барои шумо ҳам аҷоибот аст. Як тутии сухангӯ ва пингвингҳо асосан имрӯз барои шумо нишон дода шуд. озир мо боз дар бораи дигар ҳайвонҳо, яъне роҳ ба роҳ барои шумо нишон хоҳем дод. фақат лаҳзае бо мо бошед ва роликро агар имконият доред то ба охир ҳамроҳи мо тамошо кунед. инак роҳи мо идома дорад. дӯстони азиз, акнун мехоҳем аз назди пингвингҳо ба дигар тараф равем. дар ин ҷо асосан яъне ин тарафе ки мо рафтем замбурҳо буданд. замбур, магаз, мурча, яъне чунин ҷой ҳам будааст ки қариб чанд ҳазор намуд аз замбур, мурчаву магазу дигар чизҳо, дигар хазанда, ин ба фикрам ба олами хазанда дохил мешавад, нигаҳ дошта мешаванд дар яъне утоқҳои махсус, то ки одамо вақти тамошо замбур онҳоро нагазад. дӯстони азиз, вале мо ба ин ҷои нигаҳдошти замбурҳо нарафтем, чунки хоҳиши писарчаи хурдии ман буд ки он ҷо наравем. дар ин ҷо рӯбоҳ аст. мутаассифона хостем рӯбоҳро аз пеш барои шумо навор гирем, натавонистем. рӯбоҳ пинҳон шуда буд. дуто рӯбоҳ буд, вале нашуд барои шумо. он ҳайвоне ки мебинед ин паланг мебошад, тигр тавре дида истодаед. паланг он тараф, дар ин тараф рӯбоҳ аст. ин ҷо одамон яъне метавонанд аз карта дилхоҳ тамошо кунанд. ана ин паланг аст. палангро тавре дида истодаед. озод монданд, вале мо аз дур сабт кардем ба ҳар ҳол барои эҳтиёт. ин паланг мебошад, дӯстони азиз. ва вақте ки мо пурсидем, гуфтанд ин палангро аз африқо овардаанд. дар он ҷо навишта шуда буд ки ин паланги африқоӣ мебошад. ин паланги африқоиро гуфтанд ки 3 сол пеш аз африқо харидорӣ карданд ва аз боғи ҳайвоноташ ба ин ҷо дохил карданд. ин паланг ҳатто ном дорад ва гуфтанд ки бисёриҳо табиатдӯстони ҷавон омада ӯро парасторӣ мекунанд ва онҳоро намегазад, ҳатто меҳр кардааст.
акнун ин тараф мебиёем. Дар об як намуд моҳӣ дидем. Ин моҳӣ ваҳшӣ будааст, тавре дида истодаед. Нигоҳ кунед чӣ қадар калонай ва гуфтанд ки хӯрдани он мумкин нест. Дар ин об мо нигоҳ кардем ки хеле калон буд ва ман ростӣ чунин моҳии калонро якум бор мебинам. Дар ин ҷо ба хирс, назди хирс омадем, яъне маша. Медведам дорад. Маша медвед. Ин хирс мебошад. Ин хирсҳоро онҳо аз Ҳиндустон овардаанд. Тавре ки мо аз корманди боғи ҳайвонот пурсон шудем, гуфт ки ин хирсҳо яъне аз боғи ҳайвоноти Ҳиндустон шомил шуданд, вале дар ин ҷо тарбия ёфтанд, яъне аллакай олмонӣ шуданд ин хирсҳо. Инҳо ҳам тавре мебинед гӯё дар ҷангал озоданд. Онҳоро набастанд, дар ягон утоқи хурдакакам нигаҳдорӣ намешаванд. Озодона сайру гашт доранд. Кормандони боғи ҳайвонот гуфтанд ки ҳатто инҳо ҳам парастор доранд, ки оилавӣ омада бо онҳо бозӣ мекунанд, масалан онҳоро парасторӣ мекунанд. Ва ин ҳайвонҳо ба ҳамон парасторашон ягон зарар намерасонанд. ин ҷо ҷои нигаҳдошти яъне хирсҳо мебошад. Инҳо дар зимистон хоб мекунанд, гуфт корманди боғи ҳайвонот. Инак мо сафари худро идома медиҳем. ин тарафтар дукон аст, дӯстони азиз. Дар ин дукон ҳар намуд ҳайвонҳоро чӯбкорӣ кардаанд бо таври яъне сувенир. Ина тавре дида истодаед, бо таври брелоки яъне калид шумо метавонед харидорӣ кунед ҳайвони дӯстдоштатона. Бисёр зебо ба як шакли идона, яъне шумо масалан агар турист бошед ҳатман харидорӣ мекунед, барои шумо маъқул мешавад, дӯстони азиз. Инак мо роҳро идома медиҳем. Дар ин тараф яъне шер нигаҳбонӣ мешавад. Шер паҳлӯи паланг мебошад ва вобаста ба коронавирус чун маҳдуд буд, имрӯз шерро дар дигар ҷо бурда буд. Корманди боғи ҳайвонот гуфт ки дигар ҷо бурдаем. Инҳо бузҳои кӯҳӣ мебошанд, дӯстони азиз. тавре мебинед бузҳои кӯҳии шохдор. Инҳо зодаи ҳамин олмон ҳастанд, чун олмон хеле табиати зебо дорад ва дар тамоми ҷангалҳои онҳо тамоми намуди ҳайвонҳоро дидан мумкин аст. Ва корманди боғи ҳайвонот ба мо нақл кард ки онҳо дар асоси шартнома бисёр вақт аз дигар давлатҳо ё ки аз давлати инҳо ба дигар давлатҳои масалан хориҷ доду гирифт мешавад барои интиқолу иваз намудани ҳайвонҳо. дӯстони азиз, тавре мебинед дар об фламингаи сирх, тавре мо ба шумо ваъда кардем. Инҳо фламингаи рангашон сурх мебошад, яъне мурғобиҳое ки рангашон субҳ сурх мебошад. подписчикои азиз, роҳи мо идома дорад. пас аз тамошои фламингаҳо мо ба ин тараф омадем. ин ҷо ҳам тавре мебинед, яъне кабан, баҳмут, масалан ҳама озодона яъне сайру гашт доранд. Шумо метавонед тамошо кунед. ин ҷо кенгуруҳо ҳастанд ва аспчаи пони ҳаст. инҳо ба якдигар мо тавре аввали видеода гуфтем, дар як ҷо нигаҳдорӣ мешаванд ва бо ҳамдигар аҳлу тифоқанд. дӯстони азиз, ва боз мо роҳро идома медиҳем. ҳама ҷо сабзкорӣ, дарахтони сабз, гулҳо шукуфтанд ва гӯё ки дар Қаратоғи Тоҷикистон ҳастем. Ҳамин тавр не? Шабоҳат ба Қаратоғ дорад. ман чунин як монандиро бо Қаратоғи яъне Тоҷикистони азизам дарёфтам. дӯстони азиз, барои тамошо кардани боғи ҳайвоноти масалан ин ҷое ки мо омадаем, шаҳри Шверин, хеле вақт лозим буд аз субҳ то шом, чун мо пас аз нисфирӯзӣ омадем. аллакай соат аз 5 гузашт, соати 6 яъне маҳкам мешавад 18:00. ба ин хотир мо аз боғи ҳайвонот баромадем ва роҳ ба сӯи хона
дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо бо шумо хайрхуш мекунем. Агар лаҳзае таъби шуморо хуш карда бошем, бисёр хурсанд мешудем. дӯсти олмонии моро савори мошин бо сайру гашти яъне давомдор ба хона бурд. бо мо бошед. Худованд нигаҳбонатон бошад. ҳамеша дар хонаи шумо пури гандум, пури нон бошад ва ба ҳамаи шумо сарбаландӣ, саломатӣ таманно дорам.